салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Шермардон. ба ҳамаи шумо маслиҳат медиҳем дар канали мо обуна шавед ва дар видео лайк монед. ин амали шумо мода мотиватсия метавад ки боз ҳам беҳтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА пешкашатон кунем. яке аз ҷанговари бебохти тоҷик Сарварҷон Ҳамидов рекордаш 11-0 бо собиқ қаҳрамони лигаи UAE Warriors Ксаве Алауи ки рекордаш 12-4-1 мебошад вомехӯранд. агар шумо дар бораи ин варзишгарон маълумоти пурраро донистан хоҳед, дар комментария нависед ва мо бошад маълумоти бештарро ба зудӣ пешкашатон хоҳем кард. инстаграм яке аз варзишгари машҳури тоҷик Фаридун Одиловро взлом карданд. дар ин бора худи варзишгар бо нашри видео аз ҳама мухлисон хоҳиш мекунад ки агар ба шумо чизе аз нои ман нависанд, ба ӯ ҷавоб надиҳед. ёдовар мешавем ки Фаридун Одилов чемпиони яке аз организатсияи машҳури Россия Eagle FC мебошад. Ассаламу алейкум, братья и сестры, мои подписчики. Хотел бы сказать, что какой-то меня взломал мой инстаграм. От меня пишут всем. Прошу извинения, чтобы никто не отвечал ему. И взломать ваши страницы тоже. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. Хайр.